ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш тj. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав равон кардем ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дар амхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, марҳамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо экранбуда роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст Opel Sedan ВАЗ 21015 ва ҳастаи мошинои Volkswagen ВАЗ 2106 ва ҳастаи ВАЗ 2109 Mercedes ва Opel Astra G Caravan ва ҳастаи караванҳои простой ҳастаи ва дӯстони азиз Opel Hatchback ва дигар мошина ҳастаи Toyota Camry 2 бо нархҳои арзон ҳастаи. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳое ки дар кор ҳастанд мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 160 сомонӣ. навор асар мекунем, марҳамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор равон кунанд, як компания грузоперевозка хубиро ба шумо тавсия метиҳем ки компанияка Ёқуб яка борои шуморо аз Москва, Московский област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳда, Тисор, Регар ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. аз шаҳри Бохтар сар кардагӣ то Данғара, Кӯлов, Восеъ, Фарход ва территорияи Калхозу обшим 25та ноҳияҳои шаҳри Хатлон оварда мерасонанд. 1.5 камази ҳастае ки ба территорияи Хатлон 25та ноҳияш бурда мерасонанд. фарқ надорад Кӯлобай, Восеъ, Фарход куҷо ки набоша бурда мерасонанд. ва инчунин территорияи тобе марказӣ яъне Душанбе ҳама территорияш яъне ки территорияи гӯшаи вараи Душанбеда оварда мерасонанд. ва инчунин дӯстон мошини майда ҳам доранд ки мошини майда кади рафта бортона аз замун ҷои кор ё ки аз замун хонатон рафта мегиранд, яъне ки мошини майда рафта аз ҷои кор то пеши камаза оварда мерасонанд. нархи мақсад бор аз кило вобаста мекунанд ва агар айноми канали мо гап занед ба шумо скидка арзон мекунанд. марҳамат, компанияка Ёқуб ба шумо тавсия метиҳад аз номи канали мо гап занед, скидка дорад. марҳамат, албатта бортона роӣ кунед. Ассаламу алейкум, подписчики Рахш ТЖ. Ассаламу алейкум, достоны азиз. Сегодня я вам хочу показать наша работа, то есть наша фирма, реально или обман. Потому что предыдущее видео админ Рахш ТЖ рекламирует наш офис, то есть наша компания. Там много кто звонит и говорит, да, можно доверять и так далее. Ну, короче, в общем, я вам сейчас все покажу, это реально или нет. Я по поводу Умрахач паломничества, уважаемые ребята. Оставайтесь с нами, и дальше вы сами все увидите. Уважаемые друзья, те, кто нам не доверяет, вот, пожалуйста, паспорт. Короче, паспорт Тоджикон, паспорт Узбекистан. Короче, много чего есть. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшии имрӯза ҳастаи дӯстон Opel Astra F ҳастаи ки дар кузуфи Sedan соли 1998 ҳастаи ки сӯзишвориш бензини холия газа умуман нест. объём мотори 1.6 литра, коробка механика, ҳолати мошини бадрон беҳтарин аст. мошин 4та баллон, пачка, 4 дискаҳои шапалоқ ва мошин дӯстон азиз хелаки дасти як одамда гаштаистай. ҳуҷҷатош мегӯяд то охири сола, яъне ки сироғ дорад мошини бадрон як даст гаштагаистай. мошин бениҳоят мегӯяд тоза ва 100%. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон уялӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки боз муомила дорад. баллон чотка, хоб дискаҳои нав ва то охири сола ҳуҷҷат дорад. бензини холе ки моторош тоза аст. хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшона ки рақамҳои Россия промои кор мекунанд ва ин рақамҳошон дар WhatsApp ҳам пайваст доранд. шахсоне ки агар харидори аниқ бошанд мегӯяд бо муомила ва савдо мекунем. 98 сол мошинчаи тоза Opel Sedan раднои краска ҳамаш аз худаш аст. бениҳоят вариантҳои хуб дорад. марҳамат, бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. лайкҳоро фаромӯш накунед, гузорем ва силикаи навора подписааш кунед. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21015 ҳастаи баъдон ки мошинои советские, мошинои молодёжни соли 2002 соле ки сӯзишвориш газ бензин кор мекунад. объём мотори 1.5 литр инжектора, коробкааш механика, сайзтани мошин мега беҳтарин аст. мошинча мега 100% ягон камбудӣ надорад. мошин хай ҳуҷҷатош бурчага салон тоза, баллон нав, обшим ҳамаҷоз дига 100% ҳуҷҷат мекунӣ, мегирӣ фақат газ метиҳӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор ва фурӯхта мешавад бо нархи 17000 сомонӣ ки боз арзон мешавад ва ягон
опелои хечбек боша мега алиш мекунем болоиш сум метем обши ба мошина опелкати алиш меша ва дӯстони азиз агар ки хачбек боша бо беҳтарина ки болоиш шумо да сум метиҳанд балон мотор салонамаш тозакай дар шаҳри исор 17та муомила дорад ин ҳами рақамҳо мегафон тоҷикистона ки промои кор мекунад дӯстони азиз метавонед ки аз ҳами рақамҳои мегафон маълумотои пурраша гирен опелои хачбек боша мегад болоиш сум метем алиш мекунем кадоме мехарам маромад арзон меша кадоме алиш мекунам ба опелои хачбек ягон вариантҳои дига ҳам дошта бошед маромад худтон пешниҳод кунед мегзарем ба сеҳи мошини фурӯшӣ мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад боадрон ки Volkswagen ҳастад ки соли бароишаш 1999 ҳастад ки сӯзишвораш бензини холия абиё мотораш 2 литраи коробка механика сайзтани мошин мегад беҳтаринае мошин мега ягон камбудӣ надорад умуман мега ягон пусидагӣ шпакиловка хеле кадагӣ надорад 8 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад 4 та балон мегад 80%. Хай мошин салон тоза радной краска хай кондиционер ҳама чиё доранд мошиное ки 100% беҳтарин мошиное ки мақсад зуранд айни ҳол харода дар шаҳри ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи 33 000 сомонӣ ки бо арзон мешавад ва алиша мешавад ба ягон опелои асраҷи караван ки болоиш мегад сум метем шахсоне ки опелои асраҷи караван дорад ба ҳавайи мошин алиш мекунем мегад болоиш маслиҳат када сум метем дӯстони азиз ина вариантҳои хуб рақамҳои мегафони соҳибшона ки промои кор мекунад метавонед ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотша гирен Volkswagen сайзтанои беҳтарин умуман сарапина надорад 8 моҳ ҳуҷҷат балона салонтуза электропакет кондиционер ҳама чӣ дорад маромад шумо занг занед арзон мекунад ва алиш ба опел асраҷи караван мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Toyota Camry 2 ҳастад боадрон ки американка соли бароишаш 2010 солае ки сӯзишвораш бензини холия абиё мотор 2.5 литраи коробка автоматаи сайзтари мошин мегад беҳтарин дӯстони азиз мошин мега 8 моҳи дига танировка дорад 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад 4 та балон 90%, кондиционер электропакет радной краска яъне ки радной краска мокри асфальт намехи радной бадрон американка мегад 8 моҳ ҳуҷҷат ва 8 моҳ танировка дорад ҳолати мошин мега беҳтаринай то қассуми холӣ мега умуман алиш намеша сирошна сум дар курае нархи мошина мега 105 000 мега бо ягон сум муомила мешане ки бисёри баъд дӯстони беҳуда мега нороҳат накунем шахсони харидори аниқ 105 камтар муомила мешавад мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе шахсоне ки мехаранд маромад метавонем бештар маълумотша гирем мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Asraji ҳастад боадрон ки дар кузофи хетчбек советии серебристи соли бароишаш 1998 ҳастад ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад мотор 1.6 литраи коробка механика сайзтани мошин мегад беҳтарина мошин мегад умуман такси гаштагӣ нестае мошин мега аккумулятори пачка дорад мотор мегад зверай хадавои нав кадагия мегад соҳибуш 4 та барон нав 4 та электропакет хоб сиди салон кондиционер дорад мултирол дорад дӯстони азиз мошин мега ҳамаш 100% пробегшам беҳад мегад камай не ки нагуфтиян чанқа не ки пробегш мегад камай салон тоза дӯстони азиз мошин мега такси гаштагӣ нест обши ҳама ҷош мега 100% дискош дискови рамашка электропакет кондиционер ҳамаш кор мекунад айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи вақт яъне ки шаҳри бухтарда ва фурӯхта мешавад бо нархи 47 000 сомонӣ ки боз муомила дорад мошинчаи тоза 47 та бо савдо дорад шахсоне ки мехаранд рақамҳошро дар поини видео маромад занг занед мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ мерседесои Benz 201 ҳастад боадрон ки соли бароишаш 1985 ҳастад ки сӯзишвориш дизеле абиё мотораш 2 литраи коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дӯстони азиз ҳамхали мошина дар комментария бисёр хоҳиш кардам баъри шумо пешкаш кардем мерседесои 201 ҳолати соза мега соҳибуш сайзтаниш нахадуай хай маълумотош рози гап кам аста не ки худтон занг зада мегирем барое ки маълумотша бисёр нанаиста фақат мегад мошин 100% мерава корта буд мекунад нархаш мега 18 000 сомонӣ ҳаст бо ягон сум арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дӯстони азиз дар ноҳияи Файзобод рақамош раст рақамҳои мегафон кор мекунад шахсоне ки ҳамхали мерседесо мухлисанд мехаранд занг зада маълумотша гирен аз шумо хоҳиш ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳо разанем фаромӯш накунем ва навори моро подписааш кунем мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ
Opel Astra F Badron ки дар кузофи хечибек соли 1693 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча Badron хай ҳолаташ чӣ хел гумсоз астае. мақсад балоношам средняе, дискаҳои прасто, люк ва опшн мегӯяд ҳуҷҷатам дорад. не ки нагуфтем чақа ҳуҷҷат дорад ва мошин мегӯяд находвае. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 17000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо дорад. то қассуми холӣ гуфтагааст алиш палиш шуда мешавад. дӯстон азиз бисёр арзон мешавад. одамои харида бошад камтар муомила мекунанд. 93 сол 17000 сомонӣ рақамошон астае. билайн кор мекунад. шахсоне ки мехаранд маромад занг зананд. дӯстон азиз агар шумо давом хариди рекламаҳои мошино, хонаҳо, заминҳо, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед маромад рӯй кунем. мо ҳам хел рекламаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A Badron ки соли 1619 астае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби средни миёна қарор дорад. дӯстон азиз мошин на зӯризӯр на безеб мошин мегӯяд дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. хоб заварда мешавад. мошинча мегӯяд хай сода аст не ки хай мақсад камкам мумкин кор дошта бошад. нархаш мегӯяд 12000 сомонӣ аст. бо арзон мекунад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи рудаки ленский районда. ҳаст рақамошон мегафон. шахсоне ки хеле мошин харидор ки бошанд занг зада бештари маълумотша аз рақамҳои поёмда гирен маромад. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F Badron ки дар кузофи караван светои вишнови олучагинашам. соли 1693 астае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балонаи 80%, 4 калпак, раднои краска, салоншам сода аст ва мошин мегӯяд хай более-менее 100% кор мекунад. камбудӣ надорад. мегӯяд хеле ки дасти як одамда гаштесай. нархшам мегӯяд 20000 сомонӣ мегӯем. бо арзон мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. дӯстон азиз дар шаҳри Истаравшан нархаш 20 муомилаи 100% дорад. шахсоне ки мехаранд суми наличӣ мегӯяд алиш намешавад. ин рақамошон рақамҳои вавилон. метавонед ки бештари маълумотша аз соҳибашон гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia аст дӯстон азиз ки соли 1696 ҳам газ бензин сӯзишфурӯш мотор 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ Badron. инашам светои хеле сирх вишнови. мошинча мегӯяд хай 100% нашуд ҳуҷҷат хадовӣ ва пӯшидаги ягон маълумот нест. фақат мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ. дӯстон азиз рости гап дигар маълумотоша гуфтагӣ нест. барои мехтон занг зада гирем. нархи мошина мегӯяд 11200 сомонӣ аст. бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдада. 11200 сомонӣ. ин нарха соҳибшон хичол ҳамихел гуфта ки монем. ин ҳамин рақамҳо мегафон астае ки ҳамин рақамҳода ватсап ҳам пайваст. агар рақамҳошон кор накунад ҳамин номерда ватсап пайваст дорад. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотша гирен. ай нархи гуфтагишон бо арзонтар мегӯяд. то қассуми холӣ алиш палиш намешавад. мошин дар шаҳри ваҳдат. лайкора мегузорем ва навора позитсияш мекунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. ваз 2106 астае Badron ки мошинои советски молодёжни соли 1678 астае ки сӯзишфурӯш бензини холӣ объём мотор 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд балонош ҳолати кория дӯстон азиз ба дискаҳош прасто астае. раднои краска мехеле хай мумкин ягон наи сиёша чун ягон дизайн карда бошад ки мошин ҳамихе аз худаша. салоншам боли мена мошинча мегӯяд нахадвай то қас суми холӣ ва харидори аниқ. нархи мошин мегӯяд 7900 сомонӣ аст. бо камтар муомила мешавад ва мошин қарор дорад дар душанбе. дӯстон азиз нашуд пӯсидагии хадавои ҳуҷҷат ва ин маълумотош ягон чи гуфтагӣ нест. хай мошини арзона мумкин ягон мелич расход дошта бошад. мошинча айни ҳол дар душанбеда қарор дорад. шахсоне ки мехоҳанд рақамҳошон дар поёни видео. дӯстон азиз шумо дар охир реклама бошед маромад рӯй кунем. мо фурӯш да мегузорем ва ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.